Салому дуруд, дӯстони арҷманд, бинандагони гиромиқадри ютуб канали рӯзномаи Ҷумҳурият. Инак боз ҳам яке аз барномаҳои Ганҷи фарҳанг аст пешорӯи шумо. Ин бор ман ҳоло ҳамин лаҳза як бисёр як ғазали зебо ва олии мазмунеро баротон мехонам, ки шумо тавассути ҳамин ғазал меҳмони моро мешиносед. Дар хуни ман ғурури ниёгон нуфтааст, хашму ситези Рустами дастон нуфтааст. Дар тангнои синаи ҳасрат кашидаам, гаҳвораи басирати мардон нуфтааст. Пиндоштӣ, ки решаи пайванди ман шикаст, дар синаам ҳазор Хуросон нуфтааст. Меҳмони мо ҳастанд ҳунарманди бисёр ҳам нотакрор, ватансаро ва саршор аз ҳуввияти миллӣ, устод Ҷаъфари Ҷалол. Хуш омадед. Сипос, сипос. Хеле суханҳои боҳашамат гуфтӣ, бузургмери азиз. Худо кунад, ки сазовори ин суханҳои шумо бошем. Саломат бошед. Ман мехостам, ки суҳбатамона ҳатман аз чун решаи тамоми сурудҳои шумо об мехӯрад аз ватан, меҳан, ки аслан шумо дӯстдори вожаи меҳан ҳастед. Оре, дӯст дорам. Ман мехостам, ки суҳбатамона аз чун ин суҳбати мо дар арафаи рӯзи артиши миллӣ ба рӯи тамошобино пешниҳод мешавад, мехостам аз хидмати ҳарбии шумо бипурсем, чун шумо замоне дар яке аз кишварҳои Иттиҳоди Шӯравӣ, ки ба замони ҷавониҳои шумо рост омад, хидмати ҳарбиро ба сомон расонидед ва мегуфтед, ки хидмати ҳарбӣ барои як ҷавонмард, барои бештар шудани, афзудани ҳисси миллии як ҷавонписар чӣ нақш медорад? Бисёр нақши бузург дорад хизмат дар сафи, масалан, артиш. Вақте ки мо сарбоз будем, ба давраи Иттиҳоди Шӯравӣ рост меомад, соли 1982, 84, ман дар Хабаровск адои хизмат намудам, дар шаҳри Чигдамин, яъне ки он вақт як шоҳроҳи бузурги БАМ мегуфтанд, Байкал-Амурский магистрал, дар оҷо хизмат кардам. Ман худам чӣ навистам, худам рафта ариза навистам, ки бояд ки ба хизмати сарбозӣ равам. Аслан ҳамаи бачаҳои ҳамун солҳое, ки ҳамсинни соли мо буданд, бисёре аз инҳо ариза менавистанд, ки ба зудӣ бираванд, аввал барои аввал хизмати сарбозии худро адо намоянд, на мисли ҳозир. Аз ин хотир барои ман як ифтихори бузург буд, яъне хизмат дар артиши бузурги Шӯравӣ, дур аз сарзамин, дур аз диёри хеш. Яъне дар унҷа ту як писари 18сола, тамоман як марди бузургсол, як мард, як ҷавонмард хоҳӣ шуд. Яъне ки ту ҳам тоб меорӣ ба дурӣ аз сарзаминат, ҳам яъне худатро бояд муҳофизат намоӣ ва дар ӯ сардиҳои ниҳоят даҳшатбор бояд ки ту тоқатфарсо бошӣ. Яъне ки ту бояд аз ҳама ҷиҳат обу тобёфта бошӣ. Ин як мактаби бузурги мардонагист, хизмат дар артиш дар вазифаи ҳар яки мост. Барои ман ин як дарси бузург аст. Яке аз лаҳзаҳо, вақте ки мо аввал мераванд, мегӯянд карантин, яъне ки туро бояд ки тайёр кунанд. Ҳамаи бачаҳо аз тамоми ҷумҳуриҳои собиқ Шӯравӣ буданд, дар ҳамун як зали калон дарси сиёсӣ медоданд, политзанятие мегуфтанд, барои ҳамин солдатҳо, барои ҳамин афсаро, сарбозо, бале, нав омада. Баъд ҳамун генерале, ки аз Хабаровск омада буд, ҳама нишастанд, ҳам аз мо бузургсоло, ки 2 сола қариб ки хизмат мекунанд, поёнтар, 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 аз ҳама хурд мо. Баъди генерал, баъди ҳамин тамом кардани ҳамун харита, дар уҷа пешта харита баъд ҳамара мегуфт роҷеъ ба ҳамин сиёсати ҳамун замон. Баъд хомӯшӣ шуд, гуфт: «Кӣ метавонад, ки дар бораи ҳамин сарзаминаш маълумот бидиҳад?» Шумо тасаввур намекунед. Ҳама нишастагӣ гурҷӣ, арманӣ, озарӣ, украинӣ, як хомӯшӣ фаро гирифт ҳамин толоро. Ҳамин ман як кӯдак гуфту ки иҷозат ҳаст ки ман баром. Ҳама як нав омадагӣ кӯдак ҳама ба ман нигоҳ кард ки ӯ гуфт марҳамат бифармо. Ман худам аз хурдӣ ҳамин дӯст медорам картография мегӯянд, ҳамин хариташиносӣ, ҷуғрофӣ, географияро беандоза дӯст медорам. Ҳамин аз кӯдаким ҳамин чашма пӯшида харитаи Тоҷикистонро мекашидам. Ва устоди мо ҳам хеле устоди бузург буд, хеле ки ба мо дарси ҷуғрофиё дод. Ман ҳамин гирифтам ҳамун чӯбдастаи ҳамин генерала, дута ҳамин чӣ буд, харитаи бузург оч аз ҳамин ҳамаи ҷуғрофиё ҳамин нақл кардам бо тамоми ҳамун релеф, бо тамоми ҳамун иқлими субтропикӣ, ончунон ҳамин лимӯҳои худамонро таъриф кардам ки субтропический климат, гуфтам юги Таҷикистона самый лучший ҳамин лимӯ истеҳсол мекунад. Ончунон гуфтам дар бораи ҳамаи ҳамин кӯҳистони Бадахшон, бузургтарин қуллаи он вақта коммунизм буд, 7495 метр. Ҳама оромӣ ин омад дар ҳамин китфи ман зад, гуфт офарин бар ту писарам. Ҳамунҷа фармон дод ба командири мо ки ба ин кас чӣ дода шавад, таҳсиннома. Баъде ки 6 моҳ шояд ё шояд як сол хизмат кардеду мавқеи обрӯ ёфтед ва аллакай шумо дар унҷа ба қавле пухта расида будед, оё буданд ҳолатҳое ки гитор мегирифтед, ягон чи месурудед, ё ки ин баъдтар сароидан пайдо шуд дар фаъолияти шумо? Не, аҷиб ки ман худам аз ҳамун хурдӣ, аз хурдӣ бисёр бисёр чӣ доштам, шавқ зиёд беандоза доштам, шавқу рағбат, чунки ман худам дар ҳамун муҳити фарҳангӣ бузург шудам. Баъд ман бисёр дилбохтаи ҳунари Аҳмад Зоҳири бузургвор будам аз хурдӣ, дар ҳамун муҳите ки бародарам ҳам бисёр ки дӯст медошт. Аввалин фитаҳо, кассетҳо, сабтҳоира меоварданд, қисса мекарданд бо дӯстошон. Ман бисёр бисёр ошиқи ин ҳунар гаштам. Аммо дар вақти сарбозӣ барои ман равон кардан кассетҳои устод Аҳмад Зоҳири азизро. Дар уҷа магнитофон доштам, дар ӯ сардиҳо гӯш мекардам. Хеле аҷиб буд ки он сардиҳои ҳамун ҷангалистон бо садои Аҳмад Зоҳир нолабадил шуд ки ина танҳо дидан дар кор. Аҷиб он буд ки ҳамаи ҳамун ҳамхизматҳое ки бо ман буданд сарбозо, новобаста ки украинӣ ё ки гурҷӣ ё ки доғистонӣ, ҳама шефта ва ошиқи ҳамин садо шуда буданд. Садои Аҳмад Зоҳир дар дунё беҳамтост, беҳамто. Ина бояд ки бо ифтихор мо бигӯем. Итолиёиҳо хеле бузурганд, инглисҳо бузурганд, аммо на мисли Аҳмад Зоҳир садо дорад. Вижагии ҳунари шумо дар он буд ки шумо ҳарчанд аз кӯдаки ошиқу шефтаи Аҳмад Зоҳир будед ва дар пайравии ин бузургвор таронаҳо месурдед, лекин хушбахтона ва бузургии шумо он буд ки шумо аз пайравии ӯ канора ҷуста, бо вуҷуди оне ки ӯно омӯхтед, бозам сабку салиқаи худатонро ёфтед. Лекин мо ҳеҷ гоҳ дар байни сурудҳои, махсусан сурудҳои ватандоронии ватандӯстонии шумо, байни сурудҳои Аҳмад Зоҳир монандӣ наёфтем. Яъне ки вақте ки шуморо гӯш мекардем, ҳеҷ гоҳ Аҳмад Зоҳир ба зеҳна мо намерасид. Яъне ки шумо тавонистед аввал пайравӣ кардед, аввал тақлид, баъд пайравӣ, баъд оҳиста оҳиста роҳи худатон ёфтед, ки ин бисёр ба ҳар кас муяссар намешавад. Мо даҳҳо ҳунармандро медонем ки дар пайравии дигарон суруд мехонанд, суруд дар сояи онҳо монда мераванд. Бале, хеле саволи бисёр ҷиддӣ ва муҳим аст, ба хотире ки барои чӣ сабки ман дигар, барои ки ман ин устодро аз хурдӣ омӯхтам. Оҳангҳош, тарзи оҳангсозӣ, тарзи яъне ки матнҳои бузурги, интихоби бузурги матнҳо, ва ин барои ман як дарси бузург аст, як дарсе ки ҳамеша ино омӯхтан лозим аст. Ҳастанд шахсиятҳое ки хеле шабеҳи Аҳмад Зоҳир мехонанд, тақлид мекунанд ва зебо ҳам мехонанд, аммо Аҳмад Зоҳир нестанд. он шавқу шӯр, он диле ки, он тапиши диле ки ӯ худаш эҳсос мекард нест. Аз ин хотир ман ҳеҷгоҳ наметавонам шудан, ҳоле ки мумкин аст ки тақлид кардан, аммо ман аз ин бузургмард омӯхта ҳамун роҳи худро пайдо кардам. Яъне бояд ман ин гуна бояд бихонам, аммо худро шогирди вафодори ӯ меҳисобам. Намедонам, ман аз ҳамун аввалин суруде ки хондам дар донишгоҳ бо сабки худам хондам. Аз нахустин суруде ки хондам бо номи Гулнора, ки хеле маҳбубият пайдо кард дар донишгоҳ ва ира Қурбонҷон, Қурбони Абдулло дӯсти азизам хонд ва дар тамоми Осиёи Миёна ин сурудро мехонданд ва ҳанӯзам ин сурудро мехонанд. Чӣ гуна буд? Чаро хотир парешони гули ман, магар аз ман пушаймони гули ман, ҳамин Гулнора, Гулнора, дилам ро кардӣ пора, раҳме намо бар ҳолам, таркам макун дубора. Ин шеъраш аз мардум аст? Ҳамин банди аввалаш худам навистам. Вақте ман навистам, ман ҳамагӣ 20 сол ё 21 сол дошт. Баъди хизмати ҳарбӣ? Оре, 21 сол. Ёдам ҳаст рӯзаш, 1926 июн 1986. Вале 22 сола нашида будам, 21 сола будам. Дар деҳаи Зимчируди Варзобиро эҷод кардам. Баъд бояд бигӯям ки намедонам, ҳамин оҳангҳои меҳанӣ ки хондам то ҷое ба мардум хеле писанд омад ва ин аввалин бор дар таърихи мусиқии тоҷик ба фикрам бояд бошад, баъд аз ҳазорон сол, ки мусиқӣ ки мо меҳанӣ хондем, инро дар ҷашнҳои арӯсӣ ба мо иҷоза доданд ки бихонед. Ҳар ҷо ки даъват мешудем дар ҷашни арӯсӣ ҳатман бояд ки ман ин сурудҳоро бихонам, ё Тобиш бихонад, ё Толибҷон бихонад. Шумо мефаҳмед ин чӣ гуфтани гап? Яъне дар ҷашнҳои арӯсӣ ё хатнасур ки писарошона мекунанд, ҳатман то ин сурудро нахонем оно намерафтанд. Садҳо садҳо маъракаҳо. Ҳар яке ин мухлисот суруди дӯстдоштаи худро доранд. Барои касе савганди ватандорӣ, барои касе ғурури ниёгон, барои касе ба ҷуз меҳри ватан, барои касе парчам, ҳамин хелам. Вақте ки суруди меҳанӣ мехонӣ, шахсан барои ман ин мисли як варзишгар ман бояд бошам. Яъне чӣ гуна? Яъне суруди меҳанӣ ин як шаҳомат дорад, як бузургии хос дорад. Ту дар ин суруд яъне ҷавобгарии бузург мегирӣ. Ту ҷавобгар, ман шахсан ҷавобгарӣ мегирам. Ман вақте бояд ки тамоми ҳоли рӯҳии худро тайёр намоям. Яъне чӣ гуфтан мехоҳам, чӣ гуна ман бояд инҷоро бихонам, чӣ гуна кашиши овоз, чӣ гуна ҳамун эҳсосе ки дорӣ сарф мешавад ва вақте ки сарф мешавад барои ин чӣ қадар энержӣ дар кор аст. Вақте ки ин шеъри қасам савганди ватандориро ки эҷод кардем, баъд дар инҷо бояд ки як шеър бояд дар инҷо мо як бале, яъне ту чӣ гуфтан мехоҳӣ ва беҳтарин аз ин дигар набуд аз шеъри устод Гулрухсор. То хел китобҳое ки ман хондам тӯли солҳо ва беҳтарин ҳамина интихоб кардам ки бояд ки ҳамин ба ҳамин чунон мувофиқ мешид, яъне ки ватан эй модари аз тоқати таҳқир хаста, ватан эй шаҳчанори аз шамоли ҷаҳл бишкаста, зи баъди 100 ҳазорон сол аламҳои ту бар ёдам расанд, фарёд хоҳам кард. Ватан бо номи ту, бо нанги ту, бо ишқи маҷрӯҳи набарди ту, ба ҷои ошиқони ғуррамаргу шермарди ту, бинои шӯҳрату шони туро бунёд хоҳам кард, туро обод хоҳам кард. Чанд сол пеш, чӣ тавре ки дар яке аз суҳбатҳо ҳамроҳи шумо дар ин маврид гуфта будем, ду бародарамон аз Афғонистон, аз Хуросони кӯҳан, баъд аз гирифтани иҷозати шумо албатта, ҳамин суруди савганди ватандориро бозхонӣ карданд, албатта ба як камтар як шакли дигар, ва ҳатто намоҳангашро ҳам сохтанд, яъне клип ҳам сохтанд, пурра намоҳанги ба соҳаи ҳарбӣ бахшида. Хеле хубам. Ва дар кӯҳҳои, фикр мекунам, Ҳиндукуш ба фикр омада, унҷо сабт карданд. Лекин чанде пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамин намоҳангро дар шабакаи Фейсбук гузоштанд ва дар байни тоҷикон як нав баҳсе барангехта шуд, ки гӯё ин суруд нахуст онҳо суруда бошанду баъдан шумо ҳамроҳи устод Тобиш Ҳилолӣ бозхонӣ карда бошед. Хоҳиш мекунам, аз забони худатон ба ҳамин чиз рӯшанӣ андохта шавад, чун сухан аз забони Луқмон хуш аст. Саволи ба маврид буданд. Аслан ин баҳсу мунозираҳо ва ин нобовариҳо нобовариҳо ва ин гапу гапчаҳо хеле зиёд тӯли ҳамин 17-18 соли охир аст. Ҳама дар ин бора баҳс мекунанд, аз мо савол мекунанд, норозигӣ мекунанд. Каси ҳар кас ба тарзи худ гумоне дорад. Аммо ин суруд, ин шеър барои аввалин бор, барои ҳамаи азизоне ки моро мешунаванд, ин суруд, ин шеъри бисёр гаронарзиш барои нахустин бор ба хотири мо нависта шудааст. Худи устод Муҳаммадзамони Фирӯз, инҷо китоби устод Муҳаммадзамони «Оинаи дидор», ин шеър дар ин китоб нест. Ин шеърро баъди шунидани суруди «Ба ҷуз меҳри ватан ишқи дигар нест, ба фарзандоне бо азму вафодор, чу марде бекафан мирад, ғаме нест, худо аз беватан мурдан нигаҳдор». Вақте ки ин суруда мешунава аз устоди бузург Искандари азиз, ашк мерезад. Ин генерал ашк мерезад. Ҳамеша интизор будааст, ки кас кай аз тариқи телевизиони Тоҷикистон дар Мазори Шариф ин суруд пахш мегардад. Хушбахтона, ҳамун вақте ки мо ин сурудро хондем, аввалин бор дар таърихи телевизион рӯзи 5-6 бор пахш мешуд ин суруд, аз баракати ҳамун раиси телевизиони ҳамун вақт. Хушбахтона, бо пай қадами ин шахси наҷиб сурудҳои мо бисёр пахш мешуд ва мардум бо як эҳсоси наҷибира қабул мекарданд. Ва ҳамин устод бисёр ҳамин сурудро интизорӣ мекашида. Аз эҳсоси зиёд нисбат ба ҳамин шеъри Искандари бузург ҳамин шеъри савганд, қасамро меофарад, эҷод мекунад ва ино худаш ино бо дастхат, инҷо дастхати устод Муҳаммадзамони Фирӯз барои бинандагони азиз. Ҳозир агар иҷоза пайдош накунам, бояд пайдо шавад. Хеле ҳоли то пайдо шуданаш, ба хотире ки дастхатша хондан шояд ки мушкил бошад, устод худаш ина чоп кардааст бо даст. Ана, о, пайдо шуд. Ина барои бинандагони азиз дар инҷо нависта шудааст. Чӣ нависта шудааст? Ба хотире ки дастхат бисёр мушкил буд. Бузургмери азиз, ба пешоҳанги хирадманд ва ҳунарманди кишвари тоҷик муҳтарам Ҷаъфар Ҷалол, ки барҳақ аз ҳунармандони эҷодкори он сарзамини ҳамзабони банда мебошанд, дар як иштиёқи тамом тақдим медорам. Бо адаб ва ҳурмати фаровон, шоир Муҳаммадзамони Фирӯз, 10 январи соли 2007 милодӣ, шаҳри Мазори Шариф. Ашъори маро ҳаст харидори ҷаҳонӣ, лекин ба ҷуз аз шахси сухандон нафурӯшам. Пас бояд бигӯям ба ҳамаи шумо азизон, ки ин шоҳкорӣ аз баракати ин марди бузург дар саросари дунё пахш шуд. Тобиш таҳкурсии ин оҳангро эҷод кард, аммо дар ин оҳанге ки эҷод кард Тобиш, кори зиёде ҳам буд. Масалан, ки ира бояд бинавозад, чӣ гуна ин, кадом мисраҳо бояд ки яъне ки интихоб шавад. Ва мо дар ин интихоби шеър ду мисраи устодро иваз кардем. Мо дар инҷо шаҳрҳои бостонии Тоҷикистони худро овардем, ба Хуҷанду ҳам Зарфишонат қасам. Вақте яке, чунки устод Лоиқ ҳам гуфта буд Зарфишон, ҳоло ки эрод мегирифтанд ки на, Зарфишон нодуруст аст, нодуруст аст. Вақте хондам дар эҷодиёти устод Лоиқ ҳам Зарфишон ҳаст ин вожа. Мо инро яъне ки мисраҳои инро иваз кардем. Баъд дар ин ҷо аз асбоби классик истифода бардем. Барои аввалин бор дар ин тарона, яъне ки мо бо Тобиш идея кардам ки бояд дар ин ҷо як шеър хонда шавад, яъне аз устод Гулрухсор, ва дар навои чӣ, кадом асбоб. Ман мехостам ки дар онҷо ё на ё дутор бошад, аммо Тобиш гуфт ки биё аз тамбури классикӣ масалан шашмақом истифода, ки хеле инам як кори хуб буд, аҷиб буд ки мо дар ин ҷо яъне ки классики худро, ҳазорсолаҳои гузаштаи худро овардем дар як Марсилеза. Вақте ин суруд пахш шуд, сафорати Фаронса, намояндаш ҳамсояи ман буд, писар Баҳодур, омад гуфт ки ман мегӯям ки ин овозхон дар ҳамсоягии ман, дӯсти ман, мегӯяд на, ин кӣ бошад ки аввалин бор Марсилеза, як шеъри яъне ки меҳанпарастонаро омехта карда, синтез карда, бо классик пайваст кардааст. Ин барои онҳо чӣ қадар хушомад аст ки мо дар байни як суруди яъне ки бо шаҳомати меҳанпарастона омада як якбора тағйир мекунад, 180 дараҷа тағйир мекунад, меояд ба умқи таърихи ҳазорсолаи Бухоро ва Самарқанд, Балхи бостон. Бале, албатта шумо як ҳунари аҷибам шумо аллакай ишора кардед. Як вижагии ҳунари шумо ки аз дигарон мумтозтар аст ин аст ки шумо чун худатон шоир ҳастеду кам-кам баъзе таронаотонро худатон менависед, аҷиб аст ки дар байни сурудатон зери як танини мусиқӣ ҳатман шеър ҳам месароед, шеър ҳам қироат мекунед. Дӯст дорам, беҳад дӯст дорам, ба хотире ки шеър хеле худаш як ҷозибаи бузург дорад, як кашиш ва инсонҳоро таъсиргузорӣ бештар мекунад. Ин масалан як сабки хоси ман аст, сабки хосе ки худам эҷод кардам. Худам аслан дар хонданиҳои Аҳмад Зоҳири азизам ошиқона суханҳо худаш мехонад, декламан мекунад. Масалан бинед, шумо як суруди ҳамроҳи Нигинаву Толиб мехонед, оғоз мешавад бо дурбои Хайём: мақсуд зи ҷумла офариниш мое, мақсуд зи ҷумла офариниш мое, дар чашми хирад ҷавҳари биниш мое, ин доираи ҷаҳон чу ангуштарист, бе ҳеҷ шаке нақши нигинаш. хатлони бузург боми ҷаҳони пургӯҳар Балху Бухорои шариф аҳли Самарқанди кӯҳан мешунавӣ садои ман садои анбиёи ман мешунавӣ садои ман садои анбиёи ман қиблаи мост ин замин модари мост ин ватан қиблаи мост ин замин модари мост ин ватан. мекашам, насли ҷавони майҳанам. Парчами нанги миллатам, ояти худшиносӣ хон, ояти худшиносӣ хон, ояти худшиносӣ хон. Садои ман, садои анбиёи ман. Бишунавӣ садои ман, садои анбиёи ман. Қиблаи мост ин замин, модари мост ин ватан. Қиблаи мост ин замин, модари мост ин ватан. Қиблаи мост ин замин, модари мост ин ватан. Чунки ман вақте ки фикр мекунам ки дар ин шеър кадом мисра ҷаззобияту бузургии ӯро бештар мекунад, аз рубоии Ҳаким Умари Хайём болотар дигар набуд. Чунки ин яъне ки баъди пеш аз оғоз бояд ки ҳатман мо ба ӯ гӯшрас кунем, яъне ба насли наврас, насли ҷавон чӣ кунем? Мо бояд гӯшрас кунем, ҳушдор бидиҳем. Вақте ин суруд пахш шуд, дар нахустин рӯзи пахши ҳамин, дар ҳафтаи аввали ҳамин пахш аз Парс Мюзик аз Амрико сипосгузорӣ кардан аз мо, ки чӣ гуна як оҳанги меҳанӣ ки аз тасаввур берун ва унҷо садҳо садҳо комментҳо аст ки инҳо ҳам аз таърихиянд. ва барои ҳамин ки бигӯм, барои як ҳамин суруди савганди ватандорӣ ки номи иро мо мондем аз Гулрухсори азиз, ба ҳамаи азизон мегӯям ки дар ин кори бузург ҳам саҳми, агар 50-60% саҳми Тобиш бошад, дар унҷо 50-60% дига ҳатман саҳмгузори Ҷаъфарам ҳаст. Яъне идея ва ин кор ва ин пулу пайсаву ва инро кӣ навохтааст, инро бузургтарин навозанда Соҳибҷони Нозим навохтааст. Ба хотири мо, ба хотири эҳтиром. Бо аҷиб буд ки бояд тамошобинони азиз, оне ки ба Худо пайваст? Оре, писари устод Зафар Нозим. Бояд бифаҳмӣ ки Соҳибҷони азиз бо дасти баромада, яъне гипс мегӯянд, то гач шуда то миён. Вақте ки рафтам гуфтам Соҳибҷон, ин дасти ту ба тамом баста, то рӯзи ҷашн хеле фурсати кам аст. Ҳамин хел ангуштоша меҷумба, гӯ акаҷон, мебинӣ ангуштҳо меҷумбанд, ҳатман менавозам ба хотири худат. Бепул як шахси бузург, як ҳунарманди сатҳи ҷаҳонӣ ки Саттор соли 94 бо худаш бояд Амрико мебурд, розӣ нашуд. Гуфт бепул ба эҳтироми худат акаҷон менавозам. Мо ин қолабҳоро шикастем, яъне ки мо барои ҳамаи сарзаминамон моро дӯст медорам. Бовар кунед, аз тамоми Тоҷикистон новоаста, ӯ аз Ворух аст, аз Суғд аст, аз Истаравшан аст, аз Бадахшон, аз Вахон, аз тамоми ҷо ҳатто аз Хуросони бузург ҳама бачаҳо менависанд, ҳама мардум. Яъне ки мо пайвандгари хешу таборӣ шудем, дӯстӣ шудем. Мо пулҳоро байни Омӯ пайваст намудем ва ҳамин суруд хондани бачаҳои Кобул аз Хуросони бузург, ин яъне пайвандӣ, дӯстӣ ва бо ҳам будани моро исбот менамояд, ки мо аз ҳам ҷудо нестем, мо бегона нестем ва мо ҳамеша бо ҳам будем. Танҳо марзҳоро аз мо ҷудо карданд, аммо дилҳои мо бо ҳаманд. Мо баъзе наворҳоро дидаем, ки шумо дар Берлин як ҳамҳамаи барпо мекунед, дар Париж, дар Кувайт, дар Париж, дар Кувайт, ки унҷо форсизабонҳо бисёранд. Унҷо аз инҳо як каме руҷӯъ кунед ба ин масъала. Хушбахтона аз баракати ҳамин таронаҳои меҳанӣ, ки хондем, аз баракати ҳамин чанд сафарҳои ҳунарӣ доштам хориҷ аз кишвар. Ин сафарҳои хориҷиам аз баракати мардҳои бузург буд. Ҳамаи корро анҷом додан наметавонад. Масалан, шахсиятҳое ҳастанд, ки моро дарк мекунанд, мефаҳманд, ки ҳамин бачаҳо як кореро анҷом доданд ва арзишманданд ва метавонанд, ки дар хориҷ ҳам шаъни моро дифоъ кунанд. Яъне ки оре, яъне ки дар хориҷ аз кишвар метавонанд, ки обрӯи сарзамини моро дифоъ кунанд, боло бардоранд. Аз ҳамин мардҳои бузург сипоси фаровон, сипосгузорам, ки ба мо бовар кардед ва рафтем дар ин кишварҳо, сарзамини худро муаррифӣ намудем. Оре, дар яке аз сафарҳо дар Дойч Банк буд, дар банки бузургтарини Аврупо, аз баракати устоди азиз Маликшон Неъматзода моро даъват карданд. Сипоси фаровон, дар инҷо баромад кардам, хеле хуб буд, чунки дар инҷо аз тамоми дар як сатҳи олӣ ҷашни 25-уми солгарди худсолории кишвари мо буд ва дар он ҷо меҳмонҳои бисёр олиқадр омада буданд, ба эҳтироми сарзамини мо омада буданд аз сафоратҳои бузург. Суруд хондам, бисёр хушҳол шуданд. Сабти оҳанг дар ин солҳои ахир, ки ҳам зиндагии манам хеле осон нест, дар инҷо проблемҳои зиёд аст. Ин оҳангҳо муфт ба даст намеоянд. Ин оҳангҳо фикр, дарк мехоҳанд, пул мехоҳанд, пул. Ино ҳамаш, ҳама ино тарҳрезӣ мешавад. Хеле рафтӣ хонди, ин мардум хиёл мекунад, ки барои 4-5 дақиқа рафтӣ хонди. Не, ин барои 4-5 дақиқа солҳои сол. Ҳоло бо чӣ корҳо машғул ҳастед? Кори ман аз ҷумлаи олам ҳамин ишқ асту баст, ҳамин ишқи, ҳамин суруд эҷод кунӣ. Мехоҳам чизи нав, аз нав фалаки дигар чунон сохтамӣ озода ба ками дил расиди осон. Мана бозам бармегардем ба ҷашни артиши миллӣ. Бо дар баробари он ки шуморо, ки як воқеан сарбози ҳамин ватан ҳам дар ҳунар ҳастед, ҳам дар воқеият ҳам шумо сарбози хидмат карда ҳастед, шуморо табрик мекунем ва ҳамзамон мепурсем, ки аз таҷлили рӯзҳои, масалан, артиши миллӣ дар кишвар, аз рӯзҳои таҷлили рӯзи қушунҳои сарҳадӣ дар Тоҷикистон, ки ҳамасола баргузор мешавад, чӣ хотираҳо доред? Бузургмери азиз, хотираҳо ончунон зиёд аст, ки ҳар як Чун шумо онҷо ҳамеша даъват мешавед. Ҳамеша даъват, ҳанӯзам даъват ва мешавам. Ҳамроҳи аскарону афсаронам фикр мекунам бисёр дар дар тамос ҳастем, дар робита ҳастем, бо ҳам ҳастем. Хотираҳо аз масалан сарбозҳо бениҳоят зиёд аст, чунки дар тӯли ҳамин солҳое ки гузашт, тамоми ҷашнҳои таърихии сарзаминамон бо мо буд. Мо дар он ҷо ширкат шудем, даъват шудем. Бисёр хотираҳои таърихиву мондагор бениҳоят. Масалан, дар тамоми варзишгоҳҳои бузург хотираҳои таърихӣ дорем, дар Бадахшон, дар Истарафшан, дар Кӯлоби азиз, дар Бохтар, дар Бадахшон. Гуфтам ки дар Бадахшон бениҳоят, дар варзишгоҳҳои бузурги Хоруғ азиз, ки ҳазорҳо ҳазор бо мо суруд мехонд, дасти ба даст. Ҳама варзишгоҳ. Ва охирон яке аз сафарҳои ма дар шаҳри Бохтар, дар ҳамон қасри нав буд. Рӯзи амнияти миллӣ хеле бошукӯҳ гузашт, ёдам ҳаст, зиёд ҳаст. Дӯстони арҷманд, меҳмони мо буданд устоди санъат ва тансарои номдори кишвари Тоҷикистон, ки ҳам дар Эрон, ҳам дар Хуросони Бузурги, дар Афғонистон ва ҳам дар Самарқанду Бухоро, ҳам дар Покистону Ҳиндустон миллионҳо форсизабонон сурудҳояшонро бо дилу ҷон, бо як самимияти баланд истиқбол доранд, месароянд ва бо сарояндааш ҳамовозӣ мекунанд. Меҳмон буданд. Мо дар баробари он ки эшонро ба студияи рӯзномаи Ҷумҳурият хушомадед мегӯем, ҳамзамон ёд мекунем, ки воқеан ҳам шиори ин бузургон он аст, ки бар як худи хуршед гарон аст охир, бар олами бекарон нурафшонӣ. Мо бояд ба хуршед дар нурафшонӣ, дар равшангардонӣ ба хуршед ёвару ёрдамчӣ бошем. Ва аз ҳамин гуна яке аз ёварон, ки бо сухан, бо суруд, бо оҳанг кори равшаннамоиро сомон медиҳанд, устод Ҷаъфари Ҷалол буданд. Устодро ба студия бори дигар хушомадед мегӯем ва бовар дорем, ки тамошобинон аз ин суҳбати мо баҳрае мебаранд.